шамол мо ҳамакаса шашликхӯрӣ омадем. Инҷода шашлики тахтача ҳаста мегӯянд, нависен агар ки он кас донад умуман шунидагӣ бошен ё ки омадагӣ бошен шашлики тахтача бисёриҳо медонанд. Мо ҳозир ҳаминҷа омадем, обед мекунем, баъд шаҳр тамошо меравам. хеле шамоли безеб, лекин офтоб беҳад гарм. На сиёвуш момошкати рафтистам. Кани гирен шашликои тахтача. Не рафте, ман дастум тоза нағалтам. Очрат бисёр тахтачада, одам бисёр. Ҳамаи ҳамин мошинам ҳаминҷа омадагӣ. Тахтача нағз ҳама чишу шашликош нағз номегӯем, лекин обслуживани тоза озодагиш намешад. Безебай гӯем асобина вай тозаву озодагишон. Ана мехел мо аку парк мебарем Нилуя. Ин Ойша Бону сиёвушкаси ҷали чой пиёза бина. Мана мо вай омадем Наврӯзгоҳ коляска кати. Мана сиёвуш берун ҳаво беҳад гармак. Довольни она Нилуфар ана инҷа. Бо ин дафъа камтар одам ҳастам. Вай дафъа омадаги мо одам набуд. Ин ҳаво салқин, барои ҳамин обеди рӯзда. Сиёвуша бина. Сиёвуш дам гирифта. Офтобакда. Нилюш, чашмаш раҳмон истад. Куҷо омадӣ? Мороженое мехӯрӣ? Пуховик пӯшида бо мороженое мехӯрӣ? Манин Ойша Бону. Сиёвуш мана шиштай. Ман инҷа оби хушбӯ. Мана мороженое. Нагирем. Мана мо ай мост гузаштаистем, моҳӣ вай пашача бина чиқар. Ин мосташ чихе опаснее. Ин чӯбош меджуман ай болош мегзари. Бо инҷо шикастагият. این آبش بسیار شده. میترسی آخه قدمانی وای جمعه اگر من بای لبی آب در رستوران. آبش خوشرو، هواش خوشرو. اینجا جای детский کچلی های کودکانه برای مایده چاو. اونجا دوای داشته وای نیم پاپا داشته. سیاوش با این در اومدش پلاکه یا بار پول میتی همش بازی میکنی. چه بینم بازی چهار رفته. زمیا ما میخوام این در اومدش یا بار پول میتی همش کدامش دخواه میشینه که نه یک تاش 3 سوم ده همین یک تاش کار میکنه چی
якташ ваяш мананҷо вая лимпопо мо ина ҳам хел даст мокади оста оста тоб додемша ки вай нашавад вай рафта даргиронданша мешини биё сиёвуш сиёвуш вай сараш рафтесте сиёвуш як тарафа наравад мегӯм сиёвуш манамад дастша қапиди қап не вай нигоҳш кунӣ наравад мана нилушкаам шишта вай мамош сиёвуша қапед мана ино дашрондемша нилуфар кадом вайда хоҳад агар мешинад инҷода гуфт кенгуруда мешинам бо инҷода гуфт казада мешинам ман ин каза ҳай овай мана мехел сиёвуша бина сиёвуш хелаш дрни ҳавай дрояд сиёвуш мана сиёвуша ахир лимпопо дроварда оста нарава сиёвуша бина хурсанд хеле нағмаҳода мана вай унҷода якта качели истерика ҳаста ҳавай даргирондиаша хурсанд додзанӣ доранд одамо нилу дилашда назадай ман инҷо истадам пеши горкаи калонда вая нилуфара нигоҳ карда ростика беҳад ҳама хел гарм ки ҳаво жемпиркати ман сӯхтам кросовки кати сӯхтам манам инҷо истодаем хушрӯ беҳад ҳаво нав манам хел гаштаем имрӯз мана нигоҳ кун мегӯд кани кани анна нилушка бромад вау молодец якум бора тарсид уже аллакай давида бромадестай мана сиёвуша бинанд даруни вайда дарунашда шундемша токи нағалтад гуфта даруни слоникда сиёвушма штай баҳазур сиёвуш мо ҳолям рафтестем ман инҷа вай будай боғи ҳайвонот будай намедонистем мо инҷа ёки нав кушод дида шудиян инҷа
боғи ҳайвонот. Неке инҷода вай алоб кардиян ҳама ҷой бӯй дуд кунониян, бӯй дуд зер кадаям. Инҷода чӣ хел каработои хушрӯ кардиян. Ҷои шишт. Инҷода неке бӯй дуд. Ман инҷа боғи ҳайвонот ростига мо вай дафъа тирамоҳ буд омада будем. Инҷоя надида будем. Ё наомада будем ин тараф ки инҷа уштурои хушрӯ кардем. Мана инҷода мо боғи ҳайвонотро омадем. Мана инҷода шер. Мана нилуфар кати. Мана амиқа буда. Вай Ойша. Че вайш, Нилюшка? Штурмур. Как называется? Чихел одамо натарсида инҷода. Мишка, Ойша усни бад нара. Это что, Нилюшка? Намедунам. Че Ойша? Мана вайша бинан бечора вайш. Вайош вай. Инаш бо состар вайш асади бад. Ойша соз бо то худи пешро нарафтеста. Ман наметонам рафта. Мана унҷода вай чие? Удочка ҳай. Вай удочка ҳай бина. Не, намехӯранд ки ҳарду шия ҷудан. Ман тарсидам. Ана. Всё? Ваяш чихел харобак унҷода истида. Дар инашда чӣ бошад? Она волк. Что это? Инаш ҳичи надошта. Ман хелам дар инам ягон чи ҳаст? Не, ягон чи даста ба фикрам. Мана волк, наздик нарав Ойша. Волк. Мишка, вот такой мишка большой, да? Это большой. Да, Это вот. мехляд. Да. Не, наздик нарав Ойша. Нилу. Ойша як тараф исто. Намехӯрад, вай ҳаф мекуна. Чие ба? Вот тоже волк. Где барашки? Вот волк. Это домашний. Вай, она видит, что Домашний çocuğu değil. хушрӯ. Tovus ваёш неста халякош. Инаш че? Наздик наша. Че вай? Наздик. Омон газата як бор бад мефаҳмӣ. Нака. Хушрӯ? Бин, наста дароз нака. Это что? Страус? Як ты дадимш? Мана ҳамиқа ин зоопарки инҷа гӯем. Тамом. Бинан чихел. Печора офтоби гарм да дароз каштагӣ. Мана сомонии шаҳри Хуҷанд омадем. Фантатош каштагӣ онава Ойшакати Нилуфар. Сиёвуш мана шаммол ки инҷа. Сиёвуш хурсанд. Мана инҷа ҳама ҷош қоп. Шаҳри Хуҷанд. Ва ё кор накардистан чи истодион.
мо ҳамҷо фуромадем коляска кати ана мехел инҷа акнун пеши мошин рафтан дар кор. Ман инҷа ҳавзи шиноварӣ бассейнам ҳари чизо майдони теннис куҷо намедонам. Инҷа вай тарафаш ҷои аспҳо буд ку ябо рафта будем. Хуб тамошобинони гиромӣ мо аллакай омадем. Ман жалюзиро даргиром мегӯ кушом берун мана 24 дараҷа гарм. Рости гапам хеле гарм буд ки беҳад гарм буд имрӯз. Мо омадем кӯдакои ма хобонем сиёҳушхоб нилуфархоб ҳозир мешинем бекор дам мегирем влог монтаж мекунам. ана мехел тамошобинони гиромӣ.